بزم گل در چمن نوروز است تاجیکستان وطن نوروز است. омади баҳори нозанин ва наврӯзи байналмилалиро сокинони кишвари офтобии мо бо беқарориҳои зиёд интизорӣ кашида, ин ҷашни ниёгонро бо шукӯҳ, шаҳомати хоса ва риояи анъанаҳои қадимаи ниёгон таҷлил месозанд. дар ноҳияи вахш ҷашни ниёгон наврӯзи байналмилалиро сокинон бо корҳои ободонӣ, ифтитоҳи иншооти ҷашнӣ истиқбол гирифтанд. дар ҷамоати шаҳраки вахши ноҳияи вахш кӯчаи Исмоили Сомонӣ бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ дорухона бунёд гардид. дар расми ифтитоҳи ин иншооти ҷашнӣ вазири мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Шералӣ Мирзо роҳбарияти ноҳия ширкат доштанд. дар шафати дорухона ҳамчунин маҷмӯаи хизматрасонӣ иборат аз кошонаи ҳусон, маркази хизматрасонӣ ва сартарошхона мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. мавриди зикр аст, ки қарор гирифтани иншооти мазкур на танҳо боиси ободии маҳал, балки боиси бо ҷои корӣ таъмин шудани 15 нафар сокинон низ гардид. соҳибкор аз ноҳияи вахш ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олиро сармашқи кори худ намуда, имрӯз барои ободу зебо намудани ноҳияи худ саҳми худро гузоштем. як дорухонаи замонавӣ сохта бо 7 ҷои корӣ мавриди истифода қарор додем. ҳайати меҳмонон ва роҳбарияти ноҳия дар ин рӯз бо фаъолияти корхонаи коркарди ширии Умеди Расул воқеъ дар ҷамоати деҳоти Рудакӣ, ки ба истеҳсоли ҷурғот, қаймоқ ва дигар маҳсулоти ширӣ машғул аст, дидан намуданд. мавриди зикр аст, ки ин коргоҳ бо технологияи муосир муҷаҳҳаз буда маҳсулоти истеҳсолшуда дар гурӯҳи шаҳру навоҳии минтақаи Бохтар ба фурӯш бароварда мешавад. ҳамчунин дар шафати ин коргоҳ сехи истеҳсоли яхмоз фаъолият мекунад, ки сокинон аз хизматрасонии ин корхонаҳо бархурдоранд. қабл аз оғози барномаи фарҳангӣ меҳмонон аз намоишгоҳи мураттабсохтаи аҳли заҳмату ҳунари ноҳия мураттаб аз хони наврӯзӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ боздид намуданд. дар ин намоишгоҳ намунаҳои дастони пуреҷози занону бонувони ҳунарманд аз қабили кашидадӯзиҳо, қурокдӯзиву дигар ҳунарҳо ба намоиш гузошта шуда, ҳамзамон хони наврӯзӣ бо риояи суннату анъанаҳои неки ҷашни наврӯзи байналмилалӣ гузоштани рамзҳои Наврӯз, ҳафтсину ҳафтшин, суманак ва дигар анвои гуногуни истеъмолӣ зиннат ёфта буд. гулдухтарони ноҳия бо рӯҳияи болида суруди суманакро замзама намуданд. شب زنده داره این خوشی سال یک باره سالی دیگر یا نصیب سومنک زیبی بهاره میلگی شب زنده داره این خوشی سال یک باره سالی دیگر یا نصیب سومنک در جوش ما کفچه زنیم دیگران در خواب ما دفچه زنیم. базми наврӯзии сокинони шарафманду меҳнаткарини ноҳия дар толори маҷмӯаи фарҳангии тозабунёди офтобаки ноҳия барпо шуд. раиси ноҳия ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аҳли ҳамоишро бо фарорасии ҷашни наврӯзи байналмилалӣ табрику шодбош гуфта, барояшон саодати рӯзгор ва фазои амни кишвари соҳибистиқлоли Тоҷикистонро таманно намуданд. дар интиҳо ба фаъолони ноҳия тӯҳфаҳои пулӣ ва ифтихорнома супурда шуд. суруду таронаҳои тараннумгари Наврӯзу баҳор фазои базмгоҳро шаҳомати тоза бахшид. ҷашни наврӯзи байналмилалиро сокинони ноҳияи вахш бо рӯҳияи болида, шукргузорӣ ва фазои амни кишвар хушу хотирмон истиқбол гирифтанд. маъруфи Назрӣ, Искандари Давлат, Намузали Эргашзода, Ахбор аз ноҳияи вахш.